Бино ба гузориши матбуоти Русия, мақомоти интизомӣ як зодаи Осиёи Марказиро бо иттиҳоми тарҳрезии бомбгузории маргбор дар метрои шаҳри Санкт-Петербург дастгир кардаанд. Хабаргузориҳои Русия гузориш доданд, ки Аброр Азимов рӯзи 17 апрел дар ноҳияи Одинцовои вилояти Москав дастгир шудааст. Дар навори видео, ки дафтари матбуотии ФСБ ё худ Хадамоти федералии амнияти Русия нашр кард, лаҳзаи боздошти ҷавоне нишон дода мешавад, ки маъмурони амниятӣ ӯро ба замин мехобонанд ва аз ӯ ному насаб ва сипас сабаби боздошташро мепурсанд. Баъд аз ин маъмурони амниятӣ аз дохили либоси ҷавон як туфангча ва аз халтаи целлофании дасташ телефони ҳамроҳ пайдо мекунанд. Хабаргузориҳои русӣ мегӯянд, ки Аброр Азимов соли 1990 ба дунё омада, мақомоти тафтишотӣ қасд доранд ба зудӣ барои гирифтани амри нигаҳдории ӯ дар боздошт ба додгоҳ муроҷиат кунанд. В рамках уголовного дела о теракте в метро Санкт-Петербурга по поручению следователя Главного управления по расследованию особо важных дел Следственного комитета России в Одинцовском районе Московской области задержан Аброр Азимов, 1990 года рождения. По данным следствия, он является соучастником преступления, его роль устанавливается. При нем было обнаружено огнестрельное оружие и боеприпасы. Азимов доставлен к следователю, и в настоящее время с ним проводятся следственные действия. В ближайшее время следствие планирует обратиться в суд с ходатайством об избрании задержанному меры пресечения. Работа по установлению организаторов террористического акта продолжается. Хабаргузориҳои Русия бо такя ба мақомоти тафтишотӣ навиштаанд, ки гӯё Аброр Азимов Акбарҷон Ҷалиловро барои бомбгузорӣ омода карда буд. Акбарҷон Ҷалилов бо таркондани бомби худсохт дар дохили метрои Санкт-Петербург дар таърихи 3 апрел муттаҳам дониста мешавад. Ин таркиш 15 нафарро кушта ва 60 тани дигарро маҷрӯҳ кард. То кунун, ба гуфтаи мақомоти интизомии Русия, дар робита бо бомбгузории маргбор дар шаҳри Санкт-Петербург нӯҳ зодаи Осиёи Марказӣ боздошт шудааст, ки як нафари онҳо шаҳрванди Тоҷикистон будааст. Акбарҷон Ҷалилов, ки ба гуфтаи мақомоти Русия бомбаи худсохташро дар дохили метро тарконд, зодаи Қирғизистон буда, соли 2011 шаҳрвандии Русияро ба даст овардааст.